Бахшиш пурсидани нави кемсия дуруни репи тоҷик да конфликт бошад май навик бахшиш мепурсам додувои май рӯивае ки просмотр мегирифтам шахир визафи рекла қабул кард. Акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастед мехоҳед хароб шавед ё ин ки қадди шумо паст асту мехоҳед қадди худро баланд кунед ё ин ки сафедчавии пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред пас ба шумо маҳсулотҳои софсавдо ёрӣ мерасонад. Барои дастрас кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 24 соат ва барои дигар шаҳрҳо бошад доставка 3 рӯз. Аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад. Салому алейкум тамошобинони гиромӣ, барномаи вазъияти репа ва чӣ хеле ки медонен ҳафтаи гузашта мо вазъияти реп накардем. Сабабши кӯчидан ай офиси кӯҳна ба офиси нав буд ва аки мо кӯчидем амаро ҷобаҷо кардем олиам адаптироваться накардагем камтара коромонсиз шидагия ва оста оста ҳамин то охири моҳа полностью адаптатсиямона сатвоиза мекунем кора пеш мебарем. Кадом мехоҳад бисомони кор куна да поина номераам дада телеграмаш муроҷиат кунед мефаҳмонатон ки чӣ хел бисомонира мешава кор карда. Вазъияти реп ҳафтаи гузашта вақте ки мо ай паси кашокашу исус будем бисёр навгониҳое шуд ки мешава вора қати шумо шинос кардан. Як мавзӯи мо дар бораи чӣ гап мезанем бисёртар дар бораи ҳозир мавзӯи аввали мо дар ин ҳафта и бахшиш пурсидани нави кемсия яъне саҳар намедонам ба кадом пош хест ва бахшиш пурсид ҳамаи одамое ки ӯ типа чишон кардагия хафашон кардагия ва бо шахсиятое ки ӯра хафа кардагиан ворам бахшид. И бениҳоят иқдоми хубе ва ҳамаи реперо ҳамихелӣ шаванд хуб мешавад чунки репи тоҷик бояд беруни репи тоҷик ҳама иша иштисос бошанд. Дуруни репи тоҷик да конфликт боша лек берунда бояд кинаву чизо набошанд ва мора ман чӣ хеле ки ду бораи бахшиш пурсидам ай нави кемси нашод батл гуфта будам ки агар кем батл куна бахшиш мепурсам. Ина сеюм борам май навик бахшиш мепурсам барои ки боварш накардем ва ӯ батлша ташкил кард 6 каса против худаш бировард чизе ки гуфт кард барои мо бахшиш ки бовар накардем навик ва тра мора бубахш мо медонем уже бахшидимону хай бабур дига бахшиш. Дуюм мавзӯи мо и пресс-конференсияи Шон Райдер буд ки аз пресс-конференсияшон хит кардем ки батл да Тоҷикистон мегзара бе мухлис мегзара ва рӯзи 1 ноябр мегзара то 10 ноябр дар канали Синат Шарипов меброя ва боз да уҷа чӣ буд тамом ва Райдер хоҳиш кард ки амин блогерҳо хотя биёян иштирок кунанд одамои знаменитӣ дар онҷа биёян бишинанд ба фикрам иша мешава ва мешинанд ва батлшон бемухлис мегузаштай ва дар онҷа бо як савол додан мара ки шон савол дод ки агар ки вақте ки Райдер мегира хеле гап чап мекунад мегӯй хай одамияй ира понимат кардан дар корай ки вақте ки ман кора мекардам просмотри ништаи ма уже ҷавоб надодам додувой мекарди иҷа гап давае ки додувои май рӯивае ки просмотр мегирифтам лек Райдера поша хоидан мада фоида надора барои ки ма Райдер қати ягон конфликт надорам на мнениёмон на стили на вкусмон чизе ки Райдер мехона мада маъқулай чӣ коре ки мекуна дар реп и это нормально барои лайк мондан ҳар ҳафта 1500 сомонӣ дар сайти RepTJ ба 5 нафаре ки дар як ҳафта аз ҳама бисёр лайк мемона дода мешавад. Ба ҷои якум 500 сомонӣ, ба ҷои дуюм 400 сомонӣ, ба ҷои сеюм 300 сомонӣ, ба ҷои чорум 200 сомонӣ ва ба ҷои панҷум 100 сомонӣ. Лайкҳоро бояд дар сайти RepTJ гузоред, яъне дар сайти RepTJ худро регистратсия мекунед ва ба трекҳои дар сайти RepTJ буда лайк мегузоред. Рӯйхати лайк ҳафтаро метавонед дар саҳифаи тренди сайти RepTJ дастрас намоед. Ҳамчунон реперон низ метавонанд дар сайти RepTJ ҳар ҳафта 1500 сомонӣ кор кунанд. Чӣ тавр? Онҳо низ худро дар сайти RepTJ регистратсия мекунанд ва дар сайти RepTJ репи худро дохил мекунанд ва дар муддати як ҳафта 5 треки аз ҳама бисёр лайк гирифта
соҳиби 500, 400, 300, 200 ва 100 сомонӣ мешавад. Рӯйхати репҳафтаро низ аз саҳифаи тренди сайти RepTJ дастрас кардан мумкин аст. ҳар ҳафта соҳиби 3000 сомон реперон ва мухлисони репи тоҷик мешаванд. Бо сайти rep.tj бошед. ура ма ягон чӣ мегум хайна хайҳо унаму информатсия кишид райдер хичам гуфт ки хай да сари қарм буд нофаҳмоё буд ҳамаш ҳал шид тамом батл мешава. Но чизеро ки зиди шон гуфтагем и якумш просмотр меёра дуюмаш и қайқа прав будагем мо вақте ки мо медонем ки ҳамин чиз просмотр мегирем бовар ки мо у темаро просто так сар наметем. Но вақте мо медонем ки просмотр намегирем у тема мода интересни нест ва якаса против хидмат карданам дар кор нест барои темое ки вообще ягон просмотр намегирам. яъне гап ма маънура дора ки барои просмотр мо определёни шумихора создават мекунем хидмон искусственно бисёри вақт. Сей мавзӯи мо и Шахер вызови Рейкла қабул кард, яъне батл мешава ва пресс-конференсияш, то есть дар мизи реп омадан пресс-конференсия гуфтам. Дар мизи реп иштирок кардан ва дар ҳамуҷа суҳбат дар бораи ҳамин мавзӯъ шид ва ҳамаша фаҳмидем ки чӣ гап мешава. Мирӯз меброя уже буромадагия ба фикрм тамошо кунен ҳамаша мефаҳмен ва Шахер аз рӯе ки шумо бисёр бад нависенш ки тарсидӣ визофи Рейкла қабул кард бе гонорар дар репортал меброя бе судя ва рӯзи хитон мебинен шои бад буд ин чизо хушудтар бад мефаҳмен ки чӣ гап буд. ва боз Шахер навик да визов дод гуфт ки навик биё батл кунем. фикр мекунам навик ин чиза қабул намекуна ёки қабул мекуна бо определёни условиё ҳастанд и батла мумкин январои 2021 да бинен барои ки солам охир шумадагиай ва Шахер навик вероятности батл карданашон 50-50 е. чорум мавзӯи мои намёки Сиван оиди батли Баррони Шон ва худаш бо батл кардан я хушудтар мефаҳмонем. дар барномаи Тоқи ТВ стаф савол мета Сиванда ки нашод ҳамин темаи визофи Шон Баррон ягон гап мега намега ки в общем намёк мета Сиван ки Баррон ба фикрам қабул намекуна ягон хел батл ягон чира и так ясна буд, но Сиван хушудтар фаҳмонд ки ягон хел батли Баррони Шон шиданаш почти номумкин ай. Барои чи почти? Барои ки иҷода бовар кунам Баррон 200,000 ёки 150,000 сомонӣ предлагат кунанд мумкин ки батл куна, но ҳеҷ кана мекуна барои батл карданаш шиданаш номумкин ай. ва боз Сиван дина дасторизаш як намёк дод ки рӯзои наздик батл мешава қатъи кумири бисёриҳот. анам кумири бисёриҳот ки бошанд? Бисёриҳо гуфта яъне мухлисои репа бисёрша дар назар доранд, яъне Сиван визофи Шона қабул мекуна ва қатъи Шон батл мекуна айтани Баррон. ман ин намёкша хушрухид накардам, но вероятность аст ки Шон қатъи Сиван батл мекуна барои ки насага ки кумири бисёриҳот яъне ҳамада бисёр ки мухлис дора и Шон мсиай ждат мекунем мебинем ки ку Сиван қатъи ки батл мекуна ва визофи кира қабул мекуна ва бо дальши дарога яснитар мешава. дар охир мавзӯи панҷуми мо и батлери сол 2020 ки уже ба охир мераса. 25 октябр финал шай ки Десантура против Бастер мезана ва кадоме ки брид 15,000 сомонира мегира Айрдруни Кинг Саунд ва дальши паси коробори худаш мешава. чӣ гуфтанем вход 50 сомония бародаро ира мо мондаги нестем, ира клуб мондаги ва клубам калон нест барои ҳамон 50 сомончикаге ки достаточни одам будроя зиёдӣ надроя. дуюм чише ки бачаҳако маскара дохтан и обязательния, яъне бе маска намемонанд омадан шулубка хатхиёзи гашта намешавад ханакай. ва батлери сол и сол ба охир мераса ва чемпионаш рӯзи 25 муайян мешава. видеоша бисёриҳо мегӯянд ки дер мебурорен, не бародаро видеош максимум 3-4 рӯз намеброя. ҳаракат мекунем ки пагаш даброя.
یک اگر که успед накардем ми 3-4 рӯзда точно меброя ва барои ба ҳамин гап саломат бошед худтона эҳтиёт кунед то ҳафтаи дигар